бо газидани дунон ва дуои модар беш аз 1000 нафар ҷавонон барои хизмат ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз вилояти Суғд даъват ва сафарбар шуданд. Сафарбарнамоии ҷавонон ба қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар амфитеатри қасри арбоби ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ташкил ва баргузор гардид. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд, ҷавонон дар хизмат обутоб ёфта барои ҳимояи марзубуми ватан саҳми босазо хоҳанд гузошт. Раҷаббой Аҳмадзода ҷалби ҷавонони шахсони мансабдорро барои хизмат талқин намуд. маст дар ҳамин ҷо ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ ва муҳофизат кардани хоки поки ватани азизи худро меомӯзанд. яъне хизмати ҳарбӣ нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи тоҷикистони азизамон мебошад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят дар самти ба хизмати ҳарбӣ ҷалб намудани фарзандони шахсони роҳбарикунанда ки имрӯз низ қисме аз даъватшавандагонро ташкил доданд, таваҷҷӯҳи алоҳида зоҳир намуда барои бо пуррагӣ ҷалб намудани онҳо чораҳои қонунӣ ва зарурӣ меандешад. дар нахустин сафарбарнамоии ноҳияи шаҳристон нақшаи худро иҷро намуданд. дар шаҳру ноҳияҳои Гулистон 84%, Кӯҳистони Масчоҳ 70%, Спитамин 68%, Зафаробод 63%, Ҷабборрасулов 61%, Ашт ва Панҷакен 60% нақшаи даъватро ба қувваҳои мусаллаҳи кишвар иҷро намуданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз ҷавонони ин шаҳру ноҳияҳо изҳори қаноатмандӣ намуд ва даъват кард, ки имрӯз бояд шахсони аз 18 сола боло бо хоҳиши худ ба комиссариатҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳо номнавис намоянд, зеро шароит ва будубоши қисмҳои ҳарбӣ нисбат ба 10 соли охир беҳтар гардидааст. ба шумоён даъватшавандагон ва муҳофизони шуҷои ватан дар анҷоми ин рисолати бардӯшдоштаатон муваффақият хоста ва ҳамаи шумо роҳи сафед орзу мекунам. ҳамеша сиҳату саломат бошед ва сиҳату саломат рафта ба хизмати ватан модар карда боз ба назди имрӯз падару модар ва шаҳри худ, ноҳияи худ, вилояти худ сарбаландона бо сари баланд баргардед. роҳи сафед ба шумо фарзандони азиз. саломат бошед. комиссари ҳарбии вилояти Суғд Давлат Мирзозода ҳангоми гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар таъкид намуд, ки солҳои охир ҷавонони вилояти Суғд ихтиёран худро барои хизмат ба қисмҳои низомӣ номнавис менамоянд. ин аз хуб будани шароит дар қисмҳои ҳарбӣ ва кам шудани зӯрсолорӣ байни навъаскарону афсарон ба ҳисоб меравад. мақсад аз ҷалб намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тақвият бахшидани нерӯи мудофиавии ватани азиз ва ба ин восита такмил додани донишҳои низомии ҷавонон мебошад. дар ин бора сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон чунин таъкид менамояд, ки мардуми кишвар дар симои хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ фарзандони бонангу номус ва далеру шуҷои худро мебинанд. коршиносони соҳаи ҳарбӣ низ тасдиқ менамоянд, ки солҳои охир ҷавонони хоҳишманд барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ зиёд шуданд. Музаффар Бобоҷонов, корманди дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ, бар он назар мебошад, ки имрӯз волидон бовар доранд, ки шароит дар қисмҳои ҳарбӣ беҳтар шудааст. аз ин рӯ барои фарзандонашон имкон медиҳанд, ки ба хизмат раванд. ҳамчунин ба ақидаи ӯ коронавирус боиси саривақт муроҷиат намудани ҷавонон гардид, зеро онҳо бинобар маҳкам будани сарҳадҳо ба муҳоҷират натавонистанд роҳ ёбанд. артиши имрӯзи мо албатта он чизе ки мо мехостем мумкин то ин дараҷа набошад, лекин беҳбудӣ ҳаст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола 2 маротиба даъвати ҷавонони аз 18 то 27 сола ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҷараён мегирад. ин кор дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ва фармони сарфармондеҳи Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. Сафарбарнамоии нахустини ҷавонон дар даъвати тирамоҳӣ дар вилояти Суғд бо чорабинии калони тантанавӣ ба анҷом расид. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.